салом алейкум, подписчикои канали Мирзо Шоу. Нав мо ай Дубай омадем, Москва. 2 минут пеш квартира дар омадем. Рости гап дар раҳ як видео дидем, як мавзуда камакак ғамгин шудем бигем. Маҳмадшариф хат хостем мисла видео кунем ва боидем масъала шах кунем. Маҳмадшариф намегум чӣ хел коро чӣ хел барои ки аҷаб будем. Видеои гузаштагиро хат диди ки байни Барону Абдурозиқ чӣ ҳодиса рух дод. аввал як салом алейкум хати бародаро. Баъд салом алейкум бародаро, ҳама сӯзен хубен? Подписчикои Мирзо Шоу Акал ҷон, подписчикои худат, тамошобинои мо зинда бошед, обод бошед, бо мо бошед. медонем Маҳмадшариф тра бисёр менависонанд бароям переживат карданат. Переживат нака, озод гап заворон. Ягон гап безеб нест. Озод бош, ягон ҷои гапат безеб мебаремаш. Маҳмадшариф видеои Барону Абдурозиқ диди, зиқ шуди ё ки не? Зиқ шудам бахудо. И меҳнати чандин солаи ака берӯз буд ку? Меҳнати савмести буд, но то што сар кард акаи берӯз сар кард. Рости гап як гап акаи берӯз дар видео хайд карда ки нафаро ки мефаҳманд ютуба медонанд ки ай монетизатсия ӯ хали пул кор карда намешава. ҳамин чиза ман подтвирдид мекунам, ҳамчун як шахсе ки мефаҳм ай ютубчан пул мебия ӯ клип ё ки видеое мешава ва ё на он қадар пули калон мешаванд ва основном ай реклама пул мешава. Тоист одамое мегӯянд ки видеои ти 1 миллион шуд, 500 000 шуд, 300 000 шуд, 2 миллион шуд, ӯ пули калон наметиҳад бародаро. Ай ҳама пули кам клип метиҳад, чунки 3 дақиқа 3.5 дақиқа мешава. дар ҳақиқат ҳам марда гапи рост мегӯяд ки ютуб қадар пули калон наметиҳад. расходои клипҳоро ман медонам, чунки ман худам 2 клипи Абдурозиқа сёмка кардагиам. Яктиша уматиша, яктиша модарша. Медонам ки расход доранд клипҳо. Мисол ҳаққи ман наметиҳанд, ҳаққи раҳпулишаву коршаву ҷои сёмкаву хӯрдан обед. В общем, ғайр ай реклама дигар даромади калон ёфта намешава ютуб. Бармегардем ба ҳамин мавзӯъ. Маҳмадшариф дар комментариҳои видеои ки навро омадем ҳамин гапам бисёр шуда ки Маҳмадшарифа акаи ҷонам ҳастанд Мирзо Шоу ки Маҳмадшариф фаҳмонад ки раги Абдурозиқ нашавад. Рост дигар ман сахт зиқ шудам ҳамин мавзӯъда, ҳам барои акаи берӯз, ҳам барои Абдурозиқ. Дар ҳақиқат ё ганда меҳнати калон карда буданд. ҳатто ман як видео тайёр карда будам, ҳоли монтаж шудагӣ набуд. документарный фильм буд дар бораи ҳардушон. ҳамон чиз ака уже бировардаш намешавад, чунки ҳамин чиз безеб шуд. ҳамин кор байни ту Мирзо Шоу рух дода метавад ё ин ки не? аввал худо не, барое ки хай ман аввал якум бор омадам, ту мехостам мехоҳам ранги Абдурозиқ шавам. Ну дигар мисоли видеоро дидам, хай намехоҳам мисол мехоҳам ки бо шумо не ки хали не. Ман аввал худо нахоҳ акаи алҷонам хали чӣ кунам. мисол ман отношени ту акаи ҷона дагим ва отношени Абдурозиқо акаи берӯзам. вақте ман ҳамин гап чапа фаҳмидам, рости гап фикр кардам шоу ай. гуфтам дидам акаи шӯҳрат ай Абдурозиқ подписатсия кардаги ай Барон Абдурозиқ ай ва ё оказывается Абдурозиқ мисол чорни кардаги буда, мисол нишон медодад. аммо ман ҳеҷ вақт бовар намекардам. ҳатто ҳам гапа фаҳмидам, гуфтам ягон шоу кардааст, не может буд ки хали шава. афсус ки ҳам хали ҳолат шуд ва мисол наздикӣ ва ё камтар ай наздикӣ ту акаи ҷона ба лек ҳамин ҳодиса рух дод. мисол Маҳмадшариф надани ман менагар ки ту ай ҳамин популярност суми калон кор накунӣ. оянда худованд ба ҳама орзуҳо мақсадот бирасӣ. оянда мабодо ҳамин қуллаҳо да бирасӣ. ҳамин хел рафтор мекунӣ ё ки не? хай ин видеоро монда барои чӣ кардам? як карди ку ма бо як видео дига мекунам, мегӯям короче вақтша гуфтад некарди. не чӯ мо хеле мекунем. хай зиндагӣ ай бо ҳаст, ай байни одамо ҳастанд, медӯянд, шӯр мендозанд, шӯриш мекунанд. мумкин ҳамин инсон бояд ай ақли худаш истифода барад. ҳамин гапида раҳмат. то што ҳамин чиза ту худ дилнаки дарк мекардай.
ана бисёр одамое ки популярӣ мешаванд, баъд пайдо мешаванд мутилшикое ки ҳар пара сар мекунанд. Утра истифода бурдест, хеле пул кор кардест, тра хеле хеле кардест. И хеле нест. Дар ҳақиқат вақте ки мисол ана ҳакай берӯз Абдурозиқ рафт даъват кард, овард мисол барои продвигат кардани ҳамон инсон, вай намедонист ку 100% ки ҳамин чиз мисол мегзарад. Шояд ки ҳамин кора ман мекардам. Мисол шояд ягон нафар дига мекард, ҳамон ба ин қуллаҳо намерасид, барои ки ҳар рӯз любой барнома дум ба дум мерафт. Не ки ҳамира культурна хушрӯ дар ҳақиқат респект намедонӣ кори якай шӯҳрата ё кори якай берӯз. В общем беҳад хуб кора пеш бурда буданд. Дасти дига одам наемад, ура вохе нақс продвигат намекарданд. Тез ай байн мерафт. Ба монанди мисол қадами қурбон ҷои ба ҷоиш нест уже. Мисол ту ҳамин чиза медонӣ ки дар байн ҳам хеле одама пайдо мешаванд. Агар оянда мабодо ҳам хеле одама байни ту ва Акалиҷон пайдо шаванд, фикр мекунам ту уже худат медонӣ ки ҳамин чиза неправилният. Шояд ягон шахсият пайдо шуд, Абдурозиқа ҳарчи ай байн гуфтан гирифт. Ӯ дар ҳамин фикрҳо оҳиста розӣ шуд. Масъалаи сони мегӯяд ки сони Сусан бисёриҳо шояд бидонанд, акай берӯз худаш як гала сони дора, мисол аренда метиҳад сони бардошт. Шахсан ман як сони акай берӯза гирифтагиам, хато накунем 1.5-2 моҳ дар офиси мо будагия, ҳамон сонира бозӣ кардагиам. Як бор гуфтагӣ нест ки бача ҳамон сони ки ҷо шуд мебиёрӣ намебиёрӣ ё ки маблағ талаб кардагӣ нест. Тоист ҳамин чизоро ҳамон инсон дорад, мисол ӯ сонира вай гирифта наметавонист. Ана Маҳаммад Шариф барои тамха мисол совети бародарона ки агар ҳамон қуллаҳо дар аздӣ ҳеҷ вақт гап ягон инсона бовар накун. Мисол чизе дар дилан ҳаст, лучи хати Акалиҷон чахчахш кар, лучи хати Акалиҷон суҳбат кар, бугум ҳамин чиз норозиам, ина ин хела, ина ин хела. Ана ту худат медонӣ дар Дубай диди чӣ хел расход шуд, пул мисол хурдани таксиву гаштани гостиницаву истувса. Ҳозир шояд бо ягон шахс пайдо шавад, бигӯянд тра Дубай буд, хеле каду сум кор кард. Шояд бигӯянд ки ашоти буд. Не, Маҳаммад Шарифҷон, ӯ видеое ки ту кардаси ана намебарорам расхода. Мисол шояд 30-40% ё шояд 50%, агар ки просмотрҳои баланд бигиранд. Ана в общем Акалиҷон тоқа будем ҳамин чиза гуфт ки мисол ман худам вақте ки мисол имконият надоштам, шароит надоштам, мехостам ки як одам мара дастгирӣ кунад, як одам мара мисол бара ҳамҷора бинам, ман дагӣ нестам. Барои гуфт Маҳаммад Шариф ки худаш мисол ай оилаи бой нест, мисол рафтагӣ нест, дидагӣ нест. Ман мехоҳам ки ин бачака барам бинам ҳамҷора, барои ки як вақт вақтам чиза мехостам. Мисол даволни шиди та ин поездка ё ки не? даволни шидам. Хай рафтем беҳтарин ҷоҳоро тамошо дуронона. Беҳтарин ҷоҳоро, хай беҳтарин чизоро. Як ягон араб пайдо мешуд, тра мегуфт ки карочи бес Мирзо Шоҳ хайр. Ман наместодам. Барои ки ман қатъиям яка рафтагиам, қатъиям яка бояд биём. Хонагии мо да ҳамин яка даворият када, исо рӯӣ кардагиам. Маҳаммад Шариф ягон бор хонагӣ ягон чӣ мегӯянд дар масъалаи мисол видео кардани. Шояд ягон шахс пайдо шавад, бигӯяд ки тара фареб кардеси ҳамин масъаларо гап мезанем, як мардак бурӣ. Мардак ай семья оқанаям берун мебурӯи тра хеле мекунанд. Ҳаста яка ба худо ҳаста. Ин ҷои паноҳиш нест. Уже пайдо шудагиам, хеле одама ки гап мезананд. Ту мисол тра хеле мекунад, тро хеле мекунад. Тра Маҳаммад Шариф мисол Инстаграма дар телефонта дар дастай чизе мефорад мекунӣ ку ё любой кас ки насна ответ метӣ. Бисёр одама возможност надоранд. Ана тоист хичон доступ надоранд ба аккаунт дар телефонашон нест. Мисол ӯро просто продвигат мекунанд ва кукла, грубо говоря, куклавод ӯро хеле мегиранд, боз дурон намегиранд. Неки хатти ман медонам ки муносибати чӣ хел бародарона мекунад Акалиҷон. Ана ба қадри ҳамин чизо бирасен, якдигарро ёрдам кунед, бовар кунед любой мақсадотонда мерасен иншааллоҳ. Ана ман умедворам ки мисол барон Абдурозиқ як мирни чизда мебиёнд ки уже диди дар дӯстӣ доғ мон, дар бародарӣ як чиз. Ман шахсан ба худо зикр шудам, ганда зикр шудам ки ҳамин кор рух дод, амиса ман намехоҳам ки пафтор шавад байни ту ва Акалиҷон. Дига намедонам чӣ бигӯям карочи. Ана чӣ мақсадо дори яка?
مقصد خیلی مقصد همیه که کار برون نخمون پیش بریم قطعه که جون خیلی با بچه ها قطعی مثال پیش بریم خیلی بس گپی هر که رفتن نکنی عقل کار فرمیدن نکن مثال هستن آدمایی که تو خیلی نکه باید تو اینی خیلی میکردی تو تری میشیدی باید اینی خیلی میشیدی این همه که چیه چی میگن وقت ساعت برو هر یک وقت ساعت اومد همون میشه ای تو خیلی نکردی وای وقت ساعت چی نمی وقت ساعت همیسو وقت ساعت چی هسته که من همون را میشم لیکن وقت ساعت دور وقت ساعت چی که اومد انشاءالله به همون میرسی با اون نیتای موندگی انشاءالله استا ذره روی تو هوش دیست که بزنیم من خرسانش دیستم برای خیلی زایکت هم خیلی رسم میکردی برای ذره جمع شود نگه دریای پر حجم شود ریسکی جمع میکنی او با نیمی نام نگه راحتی جمع کنی حتی نام با پلای جمع میشه همتریه این برای گپی هر کتی خیلی رفتن نکنیست بهترین گردسی ما کار کردیم بارم این خیلی چهره و خندش دیست انا اوداش ماما شریف دیده یک سوال دیگه میتین تا با ویدیو را تمام میکنیم مونداش دیگه ما نو در آمدیم آخه ویدیو کردیم تا است در آمدیم من رفتم یاده چی او پاو گرفت آمدم ویدیو را سراز سیونکا کردیم پافتیستیم در همین حالت عبدالعزیز خان بچه گرنده نیست بچه خوبه просто یک خطاگی کرده طرفی ما که خطاگی را عبدالعزیز کرده این منه ما انا با فکر تام جان کاری که نادرست بود و کی بینوات هیدن باید ای اکا کوری ای عبدالعزیز خان نیست اکا یعنی هسته اینجا اکای نمی اونا گفتم که این 1000 آدم اینا میگه عبدالعزیز خیلی اکا بیرون گفته سای که خونش پر لگت کردن ایش کردن هسته اینم تری آدم و اینمی مثال نه پگه میبروی که نه میدان میبروی مرا میگن که بچه بیا پرینت دایی خیلی میکنیم بخدا اینمی اشنی را دادم ما اکا جون گفتم بود گفتن که تری نکنیم و این تری میکنن و او تری میکنن گفتیم اکا خیلی توریه و همین ما گفت کاوشی سون پومپر لگت کرده گفت وای کردن اکا هم خیلی تیپ هم خیلی کور بورو هم خیلی سوم هم پرکت کرد با گفت یک همکاری مثل وای کنده که بیو کتی بکار کن اون بلاگر بود نمیدونم وای چی کاره ما قناه میفهمی مثل سیستم را قناه میفهمم هم خیلی چی کردم گفتم که نه فهمم اونجا پیداش هم خیلی نیست بخدا هسته بخدا تا جواب ای سوال کو ماما شریف باردارو گاندا بچه که با سوال просто محکم برین камера ганда чахча мекунад за саволи ман намуд культур нагирехт нахост хча сиё кардан дар ҳамин ҳолат абдурозиқа винавадамини ки барона در این حالت خیلی نمیفهمی و خیلی اشنی را نمیفهمی مو میسو قطعی و نیستیم خیلی فقط ویدیو دیدیم که خیلی بیروز میگه که من ای گودکش میسو تربیش کردم از 3 سال شد میگه تربیش کردم خیلی میسو با کلاو رسوندم شد با اوش میگه که خیلی کدی و خیلی کدی این نمیفهمی که این ای دور فهمیده نمیشه یکی مثلا راست میگن در حقیقت عبدالرزاق بچه که باید تربیهش خوبه خیلی زنده باشی ماما شریف سلامت باشه که تو در همه تاشت هم خیلی آدم پیدا شده با قطعه که جان مثل چخ خده زوری بعد زنده و سلامت باشین لایک پچه سر فراموش نکنیم بردارو گنده مهمه ما در مسکو قرار داریم همین روز آمدیم این ویدیو حوضی سراز میبره نیت داریم کلیپ میکنیم یک چند کلیپ میشه یک چند برنامه ها میشه بعد انشاءالله سخت سلامت برمیگردیم به دوشنبه کلیپ ها را انتظار شدیم ماما شریف هم یک دو پروژه اجرا میکنه میشه انشاءالله خانم در ویدیو نمیگولی چه بعد نگی زیله باشی مراری خور سلامت داشته بردارم